ҷамъияти Саҳҳомии Пушидаи Агротехсервиси шаҳри Ҳисор тибқи қарори маҷлиси намояндагон замоне ба таври қонунӣ аз пардохти боҷи гумрукӣ ва андоз аз арзиши иловашуда озод шуд, ки дар асл аз оғози сол ба ворид кардани қисмҳои эҳтиётӣ барои васлу насби техника ва мошинҳои кишоварзӣ машғул буда тамоман боҷи гумрукӣ пардохт намекардааст. мувофиқи тағйироте ки маҷлиси намояндагон ба қонун дар бораи буҷети давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои соли 2019 ворид кардааст, корхонаи мазкур ҳамчунин аз пардохти андоз аз арзиши иловашуда ҳангоми аз як ҷой ба ҷои дигар интиқол додани маҳсулоти тайёр озод карда мешавад. Шукурҷон Зуҳуров, раиси маҷлиси намояндагон, зимни ҷаласаи парлумон изҳори нигаронӣ карда, ки корхона аз ин имтиёзҳои андозӣ аз оғози сол истифода бурда, тағйироти дахлдор аз ҷониби вакилон баъди гузашти 10 моҳ сурат мегирад. раиси парлумон таъкид кард, ки ҳамаи инро ҳангоми таҳияи буҷет дар соли гузашта пешбинӣ кардан лозим буд ё дар аввали сол онро мебоист таҳия ва пешниҳод кард. корхонаи муштараки Тоҷикистону Беларус Агротехсервис воқеъ дар шаҳри Ҳисор моҳи майи соли гузашта бо иштироки сарони ҳарду кишвар мавриди истифода қарор гирифт. дар ин корхона техника ва мошинҳои истеҳсоли Беларус васлу насб мешаванд.